дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ноҳияи Данғара комиссияи давлатӣ таҳти раёсати муовини сарвазири мамлакат Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода ва бо иштироки раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода, вазири кишоварзӣ Сулаймон Зиёзода, раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ Ориф Хоҷазода, раиси кумитаи ҳифзи муҳити зист Баҳодур Шерализода, директори агентии беҳдошти замин ва обиёрӣ Холмурод Раҳмон, муовини якуми раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ Хуршед Файзуллозода ва дигар шахсони расмӣ оид ба иҷрои марҳилаи сеюми лоиҳаи обиёрии заминҳои водии Данғара ҷаласаи корӣ доир шуд. Нахуст Холмурод Раҳмон, директори агентии беҳдошти замин ва обиёрӣ ба самъи меҳмонон расонд, ки татбиқи лоиҳаи обиёрии заминҳои водии Данғара дар асоси ба имзорасии созишномаи қарзӣ миёни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Исломии Рушд 22 майи соли 2013 мавриди амал қарор гирифт. Маблағи он 30 миллион 540 ҳазор доллари амрикоӣ буда, саҳми ҳукумати мамлакат 3 миллион 780 ҳазор долларро ташкил медиҳад. таъкид рафт, ки то ҳол 97.1% корҳо иҷро гардидаанд. муовини сарвазири мамлакат Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода таъкид доштанд, ки дар партави сиёсати ғамхӯронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дарёфти донорҳо барои дастгирии кишоварзон тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ мешаванд. аз ҷумла бо дастгирии сарвари давлат барои татбиқи лоиҳаи обиёрии заминҳои водии Данғара маблағи муайян ҷудо шудааст ва масъулон лоиҳаро бояд бо сифати баланд татбиқ намоянд. инчунин зимни ҷаласа муовини сарвазири кишвар Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода ва раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода доир ба ҷои доштани баъзе норасоиҳову камбудиҳо сухан гуфта, ҷиҳати ислоҳи онҳо ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. ҳамзамон меҳмонон зимни сафарашон аз рафти татбиқи лоиҳаи мазкур шинос шуданд. ҳангоми боздид ба муовини сарвазири мамлакат Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода иттилоъ доданд, ки лоиҳа барои сохтмони шоҳканалҳо, шабакаҳои обиёрии зеризаминӣ, каналҳои обпарто, тахту ҳамвор кардани заминҳои нав, ки ҳудуди 6000 гектарро ташкил медиҳад, нигаронда шуда се марҳила, марҳилаи якум 2500, марҳилаи дуюм 1750 ва марҳилаи сеюм 1750 гектарро дар бар мегирад. мақсади татбиқи марҳилаи сеюми лоиҳаи обиёрии заминҳои водии Данғара шодоб намудани 1750 гектар заминҳои нав дар мавзеи Ғарғара ва Булёни боло мебошад. ба ин васила шароити зисти аҳолии деҳот беҳтар, даромади хоҷагии деҳқонӣ ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ афзуда, 2000 касбоҷои кори доимӣ ва 8000 нафар бо корҳои мавсимӣ таъмин мешаванд. дар доираи лоиҳа баҳри обиёрии заминҳо дар нуқтаи 231 шасти канали водии Данғара 3 иншооти гидротехникӣ бунёд ёфта. дар он 14000 метри мукааб корҳои зеризаминӣ, 611 метри мукааб корҳои бетонӣ ба анҷом расида, 3 дарвозаи обқаб васл ба як пул ба истифода дода шуд. бояд тазаккур дод, ки заминҳои марҳилаи сеюми лоиҳа, ки беш аз 1700 гектарро ташкил медиҳанд, аз иншооти гидротехникии канали водии Данғара 3 сохта шуда ба воситаи қубури магистралии оҳанӣ бо дарозии 6.34 километр шодоб мешаванд. аз қубури магистралӣ бошад бо 3 шохаи дигар. қубури магистралии 1 бо дарозии 711 километр 3 иншоот, қубури магистралии 2 бо дарозии 618 километр 3 иншоот ва қубури магистралии 3 бо дарозии 1051 километр 3 иншоот ба се тараф об мерасонад. ҳамзамон дар ин шохаҳо аз лӯлаҳои полиэтилении гуногун қутб аз 200 мм то 315 мм шабакаҳои обтаъминкунии зеризамини ҳудуди қубурҳои магистралии 1, 2, 3, ки дар умум дарозияшон наздики 60 километр буда, аз 142 иншооти ёрирасону 500 гидрант иборат мебошанд, ба истифода дода шуда. тавассути онҳо 1716 гектар замин бо оби полизӣ таъмин мегардад. ҳамчунин ҷиҳати партофтани пасобҳо ба дарёчаи оби тоин 3 шабакаи обпартои бетонӣ, ки дар маҷмӯъ дарозияшон 869 километр буда, дорои 63 иншооти хизматрасонӣ мебошанд, мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. қобили зикр аст, ки дар доираи лоиҳа 14 километр хати барқ гузаронда шуда, 119 сутунпояи оҳану бетонӣ ва трансформатор васлу насб гардид. инчунин ҷиҳати иҷрои ҳадафҳо барои идораи беҳдошти замин ва обиёрии ноҳияи Данғара кран манипулятор
самосвали бистонагӣ, техникаи боркунӣ, экскаватори тасмачарх, экскаватор ва трейлер харида шуд. муовини сарвазири мамлакат Давлатшоҳ Гул Маҳмадзода ҳангоми боздид аз ҷараёни обёрии пахта ва ғалла ва лоиҳакашону деҳқонон дастур дод ки бо истифодаи оқилонаи об ва риояи қоидаҳои агротехникӣ ҳосилнокии маҳсулоти кишоварзиро баланд бардоранд. мавриди зикр аст ки баъди татбиқи тарҳи мазкур беш аз 1700 гектар заминҳои лалмии мавзеи ғарғара ва бульёни боло бо усули анъанавӣ ва қатрагӣ обёрӣ мешаванд. Шаҳбоз Аброр, Кароматулло Атто, Ҷумҳурият.